Опел Хатчбек солаш 96-ма. Бозам ин ҳама ҷӯша бародаро. Состояние чёткаша. Con le canzoni, con l'amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. L'opportunità. Ҳуҷҷатҳош ҳам набошад ка? Ҳуҷҷатҳош яксола я? Чанд сим ака ба ҷой мешидагиш? 32 та. Номери телефон табу акамонем. 4 та 0 14. Хоб, бародаро, ман омода каймоно занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълум метар. Газ бензин ака? Газ бензин? Бензини холия, бачаҳо, газ надошта. Яки состояниш соза. Бачаҳое ки бисёр Лексусои 470 пурсидагӣ буден, хоб, гуфтем, солаш 2004 май, номерошам навай. Ҷамои шахшу ман навор мегирам, бинем, бачаҳо, тонировка кардагиай мошин. Салон шаз мегирам, салон шаз бинем. و خاورا به نرخ 75,000 сомонӣ ба фурӯш бароварда мешавад. Коробка ш автомат, ай кондиционер, ҳамаш қоидави кор мекунад. Дӯстони азиз, шумо ин гуна миллион хабар дошта бошед, метавонед ба мо ироа кунед ва мо албатта дар саҳифото ҳамаи хабарҳои Газ бензин афтякам. суроғаи мо дарвозаи марказии озодӣ. Хоб, бародаро, ҳуҷҷатҳош хатӣ, тонировка ш Автомобили яксола сабукаи ҳай. тамғаи Toyota Corolla 2 низ ба фурӯш бароварда Мотора ҳама чанд мешавад. бошад, Ин автомобил 2009 сол аст, бо Чор. бензин ҳаракат мекунад, дар ҳолати худикорӣ Газ қарор бензин, дорад ва бародаро. фавран бо Нақша чанд нархи та 70,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Бо савдо Телефон барои тамос Хоб, 985 нақша 18 160 0 80 номери 16 акамон занг рақамро мезанем, хайба барои шумо пурратар 985 маълумот 18 метавад. Номери телефон табу акамонем. 16. 940 42 42. Аз меҳмонону мизоҷони 940 бозори автомобилҳо эҳтиромона хоҳиш 42 менамоем. 42. Хоб, бародаро, ман номери Автомобилҳои акамонем. худро дар Занг роҳравҳои мезанем, хайба марказӣ барои шумо ва пурратар қаторҳо маълумот ба метавад. таври дуруст ҷойгир намоед ва ба фаъолияти дигар воситаҳои нақлиёт монеа эҷод насозед. Дар сурати иҷро нагардидани Опел Караван солаш 97 май. Номерош транзит. Аз як салон шумо мегирем, салон шумо бинем. 160 000 пробег дорад. Электропакета? Чаро электропакета? Кнопка пеш? Не, Центр замок? Центр замок. Хоб, газ бензин, бародаро, ҳуҷҷатҳош яксола ҳай. Як нақша нақш. Коридора ки? Яки шаша на? О, 1,6. Газ бензин. Як сола ҳуҷҷат. Нақш ба ҷой мешиягиш чанд сум бошад? Мешидагиш 27 ҳазор. 27. Номери телефон табу акамонем. 911 11 51 07. Хоб, бародаро, номери акамона занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хоб. Ай бухтои дестастияни мошин. Опел Седан солаш 96 май. Номер дорад ки транзита? Дақиқа набору метавонӣ дар бошӣ. Боз як салон шумо мегирем, салон шумо мегирем, бачаҳо. Яки сахтияни стода. Газ бензин ака? Ҳуҷҷатҳо шарқайна? Як сола. Як сола. Хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ. Надорам. Чанд сум барака ҷой мешидаги? 29 500 мешидаги. 29 500. Ҳам 500 гаша бизар 29 ташмона. 29 500. Номери телефон табу акамона. Биза 918 918 45 45 19. Бо бародарон номери акамона занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метавам. Хеле бо нақдон дем мошин. Бачаҳое ки Toyota Camry пурсидагӣ будем, хоб нията Toyota Camry 2 солаш 2011. Ҷам аҷо шахшу ба навор мегирам, хай бо худтон пурратар маълум. Номер дорад ё ки? Салом шом мегирам, салом шом не. Коробка шафсаматай кондиционер ҳамаш қоидави кор мекунад. Айна салом шом бинед, салом шом тозаки шумо. Хофман мегирам бинем. Ҳуҷҷатҳош яксола ҳай. Моторо чанд боша камера? Мотор 2.5. 2.5. Газ, бензин? Не, гибрид. Чанд сум барака ҷой мешидаги? 100 ҳа. Номеро телефон табу акамоне? 931 931 19 19 Бо бародаро занг мезанем, хай бо савдо мешавад. Ай вақта бо састаи мошина дидаем. Бародаро ки бисёр вақт бисёр молат пурсидем, як састаи мисол ёфтем, соли 2010 ай тонировка кардагиай. Ҳозир аҷо шахши ба навор мегирем, бинем. Номерошам бисёр молат. Як салом шом мегирам, салом. Ҳуҷҷатҳош қариб тонировкаш чанд қабул шуд? Як сола. Як сола. Чанд сум барака ҷой мешидаги? 35, бесе ҳамин 32 тада мешида. 32 тада. Номери телефон табу рақамоне? 905 905 22 22 21 21 66 66. Бо бародаро занг мезанем, бо акам барои шумо пурратар маълумот метавам. Хеле масъалаи задагӣ, пусидагӣ надорам. Мотор инҷа. Ҳамаш қоида. Опел Лути бачаҳо солаш 2001 май. Задни камерашам кор мекунад. Номерош не ки транзит, ҳуҷҷатҳош ҳамаш яксола ҳая. Номерош транзит. Ҳоз як салом шом мегирам, салом шом бинем. Кондиционерш кор мекунад? Кондиционер, телевизор шояд задагӣ. Моторш чанд ака? 1.8. Газ бензин? Газ бензин. Состояниш қайси соза? Нархша чанд та гуфти ака? 40 та. Номеротон ҳаст ҷамоно? 920 185 63 63 79. Аз занг мезанем бародаро, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавам. Ваки? Ҳа, шид, шид, майли. Хуб, бош ман душанбе. Гарантия гирифтӣ?